бештаре аз нафарҳо шикоят мекунанд аз гирибоки пой, махсус аз гирибоки нохунҳои поча. мазз ҳаст ина бо номи Наил, истеҳсоли Ҳиндустон. ва инчунин барои гирибоки даст бошад, барои шумо тавсия медиҳем басма, чӣ хеле ки мебинед, барои гирибоки даст бениҳоят форам аст. барои он зан ва модарҳое ки баъд аз тавлид дар рӯйҳояшон ҳар гуна доғҳо мебарояд, ана ҳамин маззро тавсия медиҳем ки доғҳои рӯи шуморо нес карда пӯсти рӯйро сафед мекунад. ва инчунин амодим барои касалиҳои пӯст, яъне ки песи. дар охар бошад барои шумо балзами ревматизмро тавсия медиҳем ки барои устуғон дард, барои по дард, барои ревматизм, барои остеохондроз, барои хунукгирифтагӣ бениҳоят балзами хуб ва шифобахш аст. шифо аз ҷониби Аллоҳ аст, лекин ин доруҳо ҳамаш як сабаб мешаванду шумо шифои комил меёбед иншааллоҳ.